салом тамошобинони азиз, айни замон мо дар маркази Душанбе Экспо қарор дорем. Пас аз чанд лаҳзаҳо намоиши байналмилалии УПАК Экспо 2026 дарҳои худро боз хоҳад кард. ҳадафи асосии намоишгоҳ муаррифии имкониятҳои нав дар соҳаи бастабандӣ, ҷалби технологияи муосир ва фароҳам овардани майдони муносиб барои ҳамкории соҳибкорон ва ширкатҳои истеҳсолӣ мебошад. Яке аз бахшҳои асосии намоишгоҳ техника ва мошинҳои муосир барои пуркунӣ, бастан, печонидан ва тамғагузории маҳсулот ба меҳмонон пешниҳод мешавад. Истифодаи чунин технологияҳо метавонанд раванди истеҳсолотро суръат бахшида, сифати бастабандӣ ва намуди зоҳирии маҳсулотро беҳтар намоянд. Мы очень рады, что мы принимаем участие в данной выставке, потому что благодаря этой выставке мы приобретаем новых партнеров, а также у нас появляются новые знакомства для дальнейшего сотрудничества. Соҳаҳои дорусозӣ ва истеҳсоли маҳсулоти косметикӣ низ аз имкониятҳои технологияи муосири бастабандӣ истифода мебаранд. Дар ин бахш таҷҳизот ва ҳалли техникӣ барои намудҳои гуногуни маҳсулот муаррифӣ шудаанд. بیش از 70 نمود محصول از جمله چای‌های گیاهی، سوپرفودها، روغن‌های با پرس سرد، عصاره‌ها، محصولات زنبورداری داریم و هدف ما اینه که این محصولات گیاهی رو با تولید مدرن و محصولات با کیفیت و رقابت‌پذیر در سطح بین‌المللی معرفی کنیم. намоишгоҳ на танҳо майдони муаррифии технология аст, он барои вохӯрии соҳибкорон, пайдо кардани шарикони нав ва барқарор намудани робитаҳои тиҷоратӣ низ имконият фароҳам меоранд, зеро рушди истеҳсолот ва рақобатпазирии маҳсулоти ватанӣ то андозае ба истифодаи технологияҳои муосир ва бастабандӣ бо сифат вобаста мебошад. соҳибкорон ва намояндагони корхонаҳои гуногуни истеҳсолӣ метавонанд тамоми таҷҳизоти заруриро аз ин намоишгоҳ пайдо намоянд.